ба таваҷҷӯҳи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ҳамчун муассисаи таҳсилоти иловагӣ фаъолияти худро дар давраи таътили тобистона тақвият бахшида, қабули иловагии таълимгирандагонро ба иттиҳодияҳои таълимӣ эълон менамояд. маркази рушди истеъдодҳо ба шумо имкон медиҳад, ки фаъолияти хешро дар самти бедор намудани шавқу ҳавас ба омӯзиши амиқи фанҳои таълимӣ, рушди қобилияти зеҳнию эҷодӣ, корҳои илмӣ, таҳқиқотӣ ва ихтироъкорӣ, ташаккули тафаккури илмӣ ва мантиқӣ, ҳалли масъалаҳои ғайриоддӣ, инкишофи қобилияти истифодаи донишҳои назариявӣ ва татбиқи он дар амалия, ташаккули донишҳои илмӣ, шиносоии бештар ба дастовардҳои нави илмҳои табиию риёзӣ ва ҷамъиятию гуманитарӣ сайқал дода, дар интихоби бошӯронаи касб, давом додани таҳсил дар зинаҳои минбаъдаи таҳсилот ва иштирок дар олимпиадаҳои фаннии сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ тақвият бахшед. барои анҷоми ин амалҳо ва кор бо хонандагони боистеъдод дар маркази рушди истеъдодҳо тамоми шароитҳои муосири таълимӣ муҳайё буда ба хонандагон омӯзгорони варзида сабақ меомӯзонанд. суроғҳои мо шаҳри Душанбе, кӯчаи Мирзо Турсунзода 27А. телефонҳо барои маълумоти иловагӣ 227 8910 227 8902. марҳабо ба маркази рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе.